салом алайкум тамошобинони канал бавхарои азиз, ҳама каса созен хубен. имрӯз анам хали тарзи витичкора тухтанша релефни обманка дар балх духтаро обманка нишон медам. дублирина ма ҳами паҳмак имқадар гирифтам часпондам. мешава ки то нами ҷое ки нишон додистам анам қадар бикуненша. мешава ки то миён кунен ай витичко поён кунен. касира чизе маъқул боша. ҳами ҳақиқатиш чия ки кортон қин мешад. чанқа сабру тоқат бошен, чанқа клиентсумша хушрӯ буда, ҳамқа хушрӯ, ҳамқа бисёр дублиринаш мечаспонем. чанқа ки бо сарвисима боша арзон будус бука дублиринаш ҳам кам мешава духтаро. я расчёти сумша вобастагӣ дора. баъд киртаи мо пеш ҳуяй 4 сантиметр дар мобайнаш ма намхали дублирин мондагим барои аптачка часпондан. аптачка ки дублирин дора, материалам дублирин мекунем ки духтанда иша накаша, ҳардуш як шава. анам хали витичкои каҷак мегем ку дар пеши бар айда тараф ман мекашам аввал, баъд медузумшон, баъд дар бараш витичкаи тагакадагим анам ҷода. барои тангшидани миён иҷара намебирем духтаро, бибиремша мерушам. хе обманка 1 сантиметр мегирам то ҳамҷара миён, баъд миёнша камтар бисёртар мегирем барои миён тангшидан, поёнша бо нест мекунем. хоб духтаро, витичка такҷа нагрудной кашидагим, нагрудноям медузем, ай тагои каш барои кашол наёмадани кирта. ҳозир бо дар рафти видео ман нишон медам ки духтагиш чӣ хелае. тарзи духтанша мебинен иншоалло. ҳар сеша мисол анами витичка каҷакша чӣ хел духтам, витичка нагрудной чӣ хел, витичка дувайноиш чӣ хелае, ҳамаша нишон медам. ина духтаро тарафи пуштам якта анам хели хатакои рост барои тангшидани миён кардем аввал, баъд айбараш дувайнои витичка бо кирта барои ки слишком раскрушоне, айбараш бо якта дига витичкаи дувайной кардем 1 сантиметр мақсад духтамша паҳн мешада дувайнои витичкаша. на тарафи ростш духтаро вақте ки утукш кардем руш так мешава, як хатак метова, тамом. зато миёнмон кушодаки миёнмон тангак меша. анаи духтаро витичкаҳои тарзи духти тарафи ростша пеша часпондан анамҷара надидед. ман нишон додам ки барои шуморо осон шава. дига напирсен ки апа чӣ хали медухтӣ, апа чӣ хали медухтиш. баъд яхе видеора мемонам ба мепирсан апа уҷаш ки чӣ хали бад хали бад. барои фикри шуморо кадам ҳама ҷоша мегирам нишон медам. барои анам хали витичкара кадан духтаро анами абхват грудии киртамона айна мижаш аитайкаш байтайкаш анамҷара бисёртар мегирем 1 сантиметр яда тараф барои ки релефнина қад мекунем амҷара коша 1 сантиметр кирта танг меша. расчётша бигирен, зиёди бигирен, 50 боша 50 будаш монед, ҳамаи пушт ҳамаи пеш. анам хе духтаро ина тарафи ростш утукшон кардем. витичкаи дуюмона дига хе духтагим амҷа мондагия аввал охираш кам шидагӣ нест. барои амо айсини друн ранги складка метова хушрӯ ҳеҷ гап надора, қоидашам хале. ина духтаро хате ки ай берин буромадагия баъду хати ҳуш мекунем. киртаро пешак шадин хати пешаки киртаро ҳуй мекунем, планка мечаспонем. колабаш буромадагия духтаро. ина планкаора ма тайёр кардагим. друншон як қават дублирини тинак мондагия. имрӯз барои анамхали каҷак кардани обманка мақсад намебирем релефни раво мекашем, медузем 1 сантиметр. ман ҳамин чиза шумода нишон додам. иншоалло ки ҳаматон фаҳмиден. бо чӣ чизи нофаҳмон бошад дар таги видео бинависонед. киртаи мо тайёр шид. кнопкаоша задем. на витичкои каҷак монадидем. ида тана хушрӯ метава духтаро. асосии витичкаш нагрудноя таги каша фақат барои фасониша. дига чӣ хеле украшени худо намефора мекунеша. устиноша, резиноша, пешаки кирташа. анам хали кнопка беҳад мада маъқул шид. як киртаи хидмам кардам бо мегум чӣ киртаи аҷази кунам ам халишон кунам. машаалло хушрӯ. хоб худо ҳаматона нигаҳбон боша. ҳаматона нағз мебинем.